истиқлолият ба мо имкон додааст ки ҳамчун кишвари мустақил дар ин ё он бозиҳои бонуфуз бо парчаму суруди миллӣ баромад кунем. Илова бар ин, бо шарофати истиқлолият ба соҳаи варзиш тағйироти куллӣ ворид гардид. Албатта инҷо сухан дар бобати ташкил намудани навъҳои гуногуни варзиш меравад ки варзишгарони тоҷик дар муддати кӯтоҳ бо комёбиҳои оламшумули хеш эътибору нуфузи давлатро баланд бардоштаанд. Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар соли 2012 ташкил ёфт ва айни замон зиёда аз 150 давлати дунё ин нави куштинро эътироф карданд. аз ин лиҳоз аз рӯи ҷиу-ҷитсу ҳамасола мусобиқаҳои ҷаҳониву осиёӣ ва байналмилалӣ гузаронида мешавад ва дар Тоҷикистон ҳудуди 2500 нафар усули ҷиу-ҷитсуро меомӯзанд. ҷиу-ҷитсу як нави омехта аст ки дорои ҷузъҳои гӯштин мебошад. қаҳрамони барномаи навбатиамон Мансур Сабуров беш аз 2 сол аст ки ба омӯзиши гӯштини бразилӣ машғул аст, аммо дар фаъолияти кӯтоҳ тавониста то дар риштаи ҷиу-ҷитсу 2 маротиба ба қуллаи баланди варзишӣ бирасад. ҷиу-ҷитсу ки ба Мансур нав буд, наметонист. Баъд гуфтем ки хай кани то моҳи апрела машқ кунад Мансурҷон, мебинем агар ки Мансур ба намуди ҷиу-ҷитсу, ба намуди куштине ки асосӣ партер ҳаст, машқ кунад, ёд гирад, баъд ба шаҳри Абу-Даби сафарбар мекунем. Ман дар бораи ҷиу-ҷитсу бисёр маълумот надоштам ва мехостам ки қувватамро санҷанд, ки аз удаст мебароям ё не. аз як тараф хоҳиши баланду завқи зиёди Мансур, аз ҷониби дигар заҳматҳои мураббиёнаш боис шуда то дар муҳлати кӯтоҳ нозикиҳои ҷиу-ҷитсро аз худ кунад. Аслан мураббӣ барои муайян кардани шогирди беҳтарин муҳорибаи яккаро мегузаронад ва Мансур пас аз фаъолияти начандон тӯлонӣ ҳунарашро дар рӯи гилем санҷид. Он вақто гумон мекард ки гӯё дар мусобиқа ширкат меварзад, аммо ин танҳо имтиҳони мураббиаш буд. ба ҳамин тарз Мавсуф имтиҳонро бо сари баланд супорид. чун аз санҷиши устодаш гузашт, акнун дар оянда муаззаф шуд то ба майдони рақобат барояд. ҳамзамон кунҷкобиву дақиқназарии Мавсуф мураббӣ Алиҷон Давлатро бетаъсир нагузошт. дар ин намуди риштаи варзиш вақте машқ ва тамрин кард, ба вай дар ин ришта хеле завқи зиёд пайдо кард. меҳру муҳаббат ба ин намуд хеле бугӯем бештар шуд, нақстар, чунки вақте мо чӣ усулҳои масалан лад додани даст, яки усулҳои буғӣ кардан, ё ин ки усулҳои масалан партофҳо, усулҳое ки аз ҳолати партерӣ ва ҳаракатҳое ки дар партер ҳастак, вақте ки мо ба вай нишон медодем, ба ӯ нишон медодам, баъд мегуфтам ки масалан кадом усулҳо бештар дар ҳолатҳои қуввозмоӣ истифода мебарам ва рӯз то рӯз кӯшиш мекард ва анҷом медод. ҳамаи варзишгар пес аз машқ кардан ба душворӣ дучор мешавад, вале ман машқ кардам, тоқат кардам ва супоришҳои мураббиро гӯш кардам. ҳамин тавр мусобиқаи нахустини расмӣ дар корномаи қаҳрамони барномаамон моҳи январи соли 2017 рух дод. мусобиқа дар маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. ба ҳамин тарз Мансур барои аввалин бор вориди рақобат шуду барои ишғол намудани мақом талош варзид. чун иҷрои тарзу усулҳои хоси ҷиу-ҷитсу дар ҳолати партерӣ ҷараён мегирад, номбурда дар муқобили рақиби таҷрибадошта хуб истодагарӣ кард. Мавсуф огаҳӣ дошт ки сабқати мазкур ба ғолибон даст медиҳад то ба ҳаққи иштирок дар мусобиқаи ҷумҳуравиро пайдо созад. вақте ки ман якум мусобиқа дар ҷиу-ҷитсу омадам, ман 3 ҳариф доштам ва оро бо усулҳои лад додани даст ва буғӣ кардан мағлуб кардам. ман ҳарифҳоямро намешинохтам ва ё аз дигар толор буданд. вале ман хушрӯ кор кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. дар намуди ҷиу-ҷитсу ҳам дар мусобиқаашам иштирок мекунам ва мухлисиам мекунам ва хатогии онро мегӯям аз берун ки
ин хел калдан накур, ин хел калдан накур. ва миннатдорам аз модараш ки вақти зиёд бо фарзандонаш мегзаронанд ва ҳар як падару модаре ки фарзанди худашро яъне бо вақти зиёд бо фарзандаш аст, яъне тарбияу яъне фарзанди худашро тарбия мекунад барои рост ва ин фахри ҳар як устод аст ки яъне падару модарон мебинед чӣ хеле дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд ва бо фарзандонашон ҳастанд. Ин фахр аст ва вақте ки натиҷа ба даст меоранд аллакай ба устод беҳтарин натиҷа аст. пас аз ишғол намудани мақоми ифтихорӣ масъулин дарк кардаанд ки вай имкон дорад то дар мусобиқаҳои оянда низ хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунад ва онҳо дар пешгӯии худ иштибоҳ накарданд, чунки ӯ мусобиқаҳои минбаъдаро сарбаландона хотима бахшид ва дар назди худ мақсад гузошт ки бегузор иштибоҳҳои ҷузъӣ дар ҷараёни машқ маълум гардад, на дар рафти мусобиқа. аз ин рӯ пайваста ба тамрин машғул доштанро авлотар донист. аввалин озмоиё ки дар ин мусобиқа ки шаҳри Душанбе буд, бештар ҳамун усулҳои свип, яъне дар ҷиу-ҷитсу ҳаст усулҳои свип ки гардон, ҳар як усулҳое ки гардон духолӣ аз тарафи довар дода мешаванд, бештар ба он маслиҳото ки инҳоро бештар истифода бар. вақте ки дар Сабуров, дар бугӯем симои ӯ, дар чеҳраи ӯ ва дар кӯшиши ӯ вақте ки мо нигоҳ мекардем, бештар дар ҳамин таваҷҷӯҳ ба усулҳое ки чизе ки мо дар толори варзишӣ аз худ карда буд, чизе ки мо ба ӯ машқ додем ва тамрин додем, ҳаминро истифода мебурд ва хушбахтона ҳарифҳои худро бо осонӣ мағлуб месохт, бо усулҳои лаб додани даст, яъне ба усулҳои буғӣ кардан, усулҳое буд ки ҳарифҳоро назорат мекард, холҳои зиёд мегирифт. вақте ки ман дар якум мусобиқа дар ҷиу-ҷитсу иштирок кардам, сазовори ҷои аввал гаштам ва ман боварӣ доштам ки дар дигар мусобиқаҳоам ҷои аввал мегирам. аз рӯи тақвими нақшавӣ дар соли 2017 иштироки дастпарварони Федератсияи Миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳуриро дар чемпионати ҷаҳон, бозиҳои осиёӣ ва ҳунарҳои размӣ дар иншооти сарпӯшида ва як сабқати байналмилалӣ дар назар дошта буд. ҳамин тариқ бо дастгирии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои муайян кардани узви мунтахаб мусобиқаи ҷумҳуравӣ ташкил гардид. Мансур Сабуров ҳам барои соҳиб шудани рӯхати сабқати ҷаҳонӣ талош кард. баъди мусобиқаи якумам ман бо дар мусобиқа иштирок кардам ва дар онҷоям ҷои аввал гирифтам. ман 4 ҳариф доштам ва ӯро бо лад додани даст мағлуб кардам. вақте ки устодам ба ман гуфт ки ту бояд дар чемпионати ҷаҳон иштирок кунӣ ва ман хурсанд шудам ва бисёртар машқ кардам. дар шаҳри Душанбе чемпионати ҷумҳуравӣ гузаронида шуд байни наврасон, байни ҷавонон, байни калонсолон барои интихоб намудани дастаҳои мунтахаб ба чемпионати ҷаҳон. вақте ки вай иштирок намуд дар вазни худ дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ, ҳарифҳои худ аз вилояти Суғд, аз вилояти Хатлон ва аз шаҳри ноҳияи Тобе марказ ва инчунин аз шаҳри Душанбе буданд, ҳарифҳои худро ба осонӣ, яъне ба усулҳое ки техникӣ ки дар ҷиу-ҷитсу аст, масалан лад додани даст, дигар ҳарифи худро бо усули партоф аз ҳолати партери ва дигар усулҳое ки дар қонуни қоидаҳои намуди ҷиу-ҷитсу буд, он ба осонӣ ҳарифҳои худро мағлуб сохт ва ба дастаи наврасони мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардид.
ба ҳамин тарз дастаи мунтахаби тоҷикистон дар ҳайати 25 варзишгар зери роҳбарии алиҷон давлатов барои аввалин бор ба аморати муттаҳидаи араб сафар баргашт. мусобиқаи ҷаҳонӣ бо иштироки беш аз 100 давлати дунё дар шаҳри абудаби сурат гирифт. давлати бегона, рақибони ҷадид, муҳити ҳамоиши варзишӣ мансурро ба эҳсосоту дасту похӯрӣ наовард, баръакс рӯҳбаландаш кард, ки вақти муаррифисозии давлат фаро расидааст. Якум ҳарифи ман аз давлати Британияи Кабир буд. Дуюм рақиби ман аз давлати Қазоқистон буд. Сеюм рақиби ман аз давлати Арабистон буд ва чорум рақиби ман аз давлати Иордания буд, ки ман онҳоро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. аввалин ки дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон оид ба намуди риштаи ҷиу-ҷитсу ки дастаҳои он рӯйхат гирифт ба чемпионати ҷаҳон ки дар аморати муттаҳидаи арабистон шаҳри абудаби баргузор гардид. мо дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон сафарбарг намудем ва дар он ҷо иштирок намудам. вақте ки дар чемпионати ҷаҳон бори аввал буд ки Сабуров Мансурҷон иштирок мекард, дар он ҷо ҳарифҳои худро масалан мо дар он ҷо дидем таҷриба ки назар ба гӯям солҳое ки дар аввал машқ мекардем масалан таҷриба, аммо назар ба хеле таҷрибаҳои хубтар буд. ҳарифҳое ки аз аморати муттаҳидаи арабистон буданд ва аз дигар давлатҳо буданд, онҳоро бо масалан усулҳои партов ва усулҳои лад додани даст ва инҳо мағлуб сохт ва сазовори медали тилло гардид. ҳамошҳои таълимию тамринии устодаш Алиҷон Давлатов боис шуд то ин имтиҳони ҷиддиро сарбаландона пушти сар намояд. ҳамин тариқ бозгашти варзишгарон дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахтамон самимона истиқбол гирифта шуд, чаро ки мунтахаби ҷиу-ҷитсуи кишвар дар ҳайати 25 варзишгар зери роҳбарии Алиҷон Давлатов аз мусобиқаи ҷаҳонӣ ки беш аз 100 давлат бо шумули 2000 варзишгар иштирок дошт ба дастоварди шоён ноил гашт ва ин нахустин натиҷаи назараси Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ дар таърихи мавҷудияташ ба ҳисоб рафт. ҳамин тавр мунтахаби Тоҷикистон соҳиби 3 медали тилло, 3 медали нуқра ва 3 ҷоизаи биринҷӣ гардид, ки ин тӯҳфаи арзандаи дастпарварони Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу ба соли ҷавонон маҳсуб ёфта буд ва ин наврасон ба хубе дарк кардаанд, ки дар натиҷаи пайваста гузарондани ҳамоишҳои дастаҷамъӣ ва эҳсос намудани масъулияти касбӣ метавон барои фатҳи қуллаҳои нав ба нави варзиш замина гузошт ва асос он аст, ки эътибори давлат дар назди дигар миллатҳои гуногунзабон баланд бардошта шуд ва мусобиқаи нахустини ҷаҳонӣ дар фаъолияти минбаъдаи Федератсияи нав таъсир гузошт. албатта инҷо сухан дар мавзӯи доман паҳн кардани ҷиу-ҷитсу дар аксари минтақаҳои ҷумҳуриямон меравад. якумаш ки ин намуди ҷиу-ҷитсу намуди нав буд барои Мансурҷон. ман бовар надоштам ки Мансурҷон якум бор мерад чемпиони ҷаҳон бо якум ҷо мегирад. барои ҳамун вақте ки Мансурҷон ба чемпионати ҷаҳон рафт, ман аввал сразу Мансурҷон гуфтам ки Мансурҷон бой метибурӣ фарқ надорад, бояд таҷрибаи баланд шавад, бояд таҷриба гирӣ. хай вақте ки якумин бор занг зад аз Абудаби, гуфт ки ман якум ҷо гирифтам, ростикати бовар накардам. баъд Алиҷон Давлатов худашон занг задан, гуфтанд ки табрик шумоя, Мансурҷон чемпиони ҷаҳон шуд дар вазни 24 кг. ҳама вақт нигоҳ мекардем ки Мансур кай мебурод, мо бинем ки вай чихе худашон нишон метиҳад ва барое ки 3 моҳ гузашта буд ва риштае ки ҷиу-ҷитсу машқ мекард. онлайн тамошо мекардем 2 рӯз 3 рӯз мусобиқа то 5 рӯзро давом мекунад. то 5 рӯз давом мекард, нигоҳ мекардем нест. баъд вақте ки худаш ба менавист ки ман ҷои аввалро сазовор шудам, суратҳошро равон мекард, хушбахт мешудем ки додарам якум ҷоя гирифт, сазовор шуд ва хурсанд мешудем ки хайрат ки дар риштаи ҷиу-ҷитсу ки 3 моҳ машқ кард, ҷои аввалро сазовор кард. баъди соҳиб шудани унвони чемпионӣ, Мансур дар мусобиқаи шаҳрӣ ки ба соли ҷавонон ва 20-солагии ваҳдати миллӣ бахшида шуд, фаъолона ширкат варзид. ҳамчунин аз ҷониби масъулини федератсия бо сертификат ва бо як зина баланд бардоштани дараҷаи варзишгариаш қадрдонӣ шуд.
чуноне маълум гашт мусобиқаҳои расмии байналмилалӣ аз рӯи камарбандҳо низ ташкил мегардад. натиҷаи назараси дастпарварони федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу боис шуд то барои дарёфти ҷоизаи президентӣ ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалӣ пешниҳод гарданд. ин тадбир бо мақсади ҳавасбанд намудани ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва дар ин робита баланд бардоштани сатҳи иштирокии варзишгарони тоҷик мебошад. вақте ки ман Мансурро дар чемпионатҳои ҷавон дидам ва ҷои якумро вай ишғол кард, ба ман хеле шавқи зиёд пайдо кардам ва ман бо ӯ маслиҳат кардам, ки ман бо ӯ ба ҳамин намуди варзиш ба ҷиу-ҷитсу машғул шавам. ӯ маро бо толори варзиш бурда, маро аллакай 3 моҳ мешавад, ки ман бо ӯ машқ мекунам, тамрин мекунам ва дар оянда ман мехоҳам, ки мисли Мансур чемпиони ҷаҳон шавам. Мой самый лучший друг — это Мансур. мансур дӯсти беҳтарини ман аст. ӯ ба якчанд давлатҳо сафар кардааст. доир ба сафарҳову иштирок дар мусобиқаҳо ба ман қисса мекунад. вай аллакай 75 медал дорад. бо баҳои аъло мехонад. баъзан вақт ба ман дар омӯзиши фанҳои дарсӣ кӯмак мерасонад. Пятерки иногда он помогает мне на некоторых предметах. моҳи октябри соли 2017 боз дар шаҳри душанбе мусобиқаи кушод доир гардид. қувваозмоӣ дар вазни 22 килограмм пуршиддат гузашт. довталабони ин вазн чемпиони ҷаҳон аз рӯи ҷиу-ҷитсу Мансур Сабуров ва Умарҷон Қурбонов буданд. чун ҷиу-ҷитсу як нави гӯштини бразилиягӣ аст, қувваозмоӣ бештар дар ҳолати партерӣ ҷараён мегирад. ҳарчанд Умарҷон саъй кард то дар муқобили рақибаш хуб истодагарӣ намояду соҳиби имтиёзе гардад, лек таҷрибааш кифоягӣ накард. аз ин рӯ номбурда бо ҳисоби бузурги 8-0 ба шикаст дучор омад. Мансур Сабуров дар рақобати навбатӣ бо Муҳаммадалӣ Муҳаммадов аз шаҳри Душанбе вохӯрд. ин қувваозмоӣ дар муқоиса ба муҳорибаи қаблӣ куллан тафовут дошт ва доварон танҳо бо иллати нодуруст амал кардани Муҳаммадалӣ ғолибияти софро ба Мансур лоиқ донистанд. дар муборизаи ҳалкунанда Мансур бо Абубакр Ҳаидзода қувваозмоӣ кард. ин дафъа мавсуф бо усулҳои зебои ҷиу-ҷитсу якчанд маротиба соҳиби 3 имтиёз гардид. ҳарифаш танҳо бо гирифтани 2 имтиёз даст ёфту халос. ҳамин тавр вохӯрии финалӣ бо натиҷаи 20-2 ба фоидаи дастпарвари устоди варзиш аз рӯи ҷиу-ҷитсу Алиҷон Давлатов анҷом ёфт. дар баробаре ки ман чемпиони ҷаҳон шудам, ман бисёр давлатҳоро дидам. ҷаҳонбиниам васеъ шуд. бисёр варзишгароро дидам. аз баъзе давлатҳо омӯхтам усулҳоро. мо бо Мансур ҳар дуямон чемпиони ҷаҳон ҳастем ва мо ба одамое ки нав ба тамрин меояд усулҳоро бештар усулҳоро мо бо Мансур нишон медиҳем. иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ба қаҳрамони барномаамон пас аз чемпионати ҷаҳон хотима наёфта буд, зеро онҳоро боз сабқати байналмилалии шаҳри Алмато мунтазир буд. Мансур Сабуров дар вазни 27 килограмм мақоми дуюмро ишғол намуд. чун вазнаш намерасид, лозимаш омад то дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмато қувваашро дар 3 вазн зиёдтар бисанҷад. ба ҳамин тарз дар рӯзи аввали мусобиқаи байналмилалӣ ба 7 варзишгари навраси тоҷик муяссар шуд то сазовори 7 медали тилло гарданд. 6 варзишгари дигар лоиқи медали нуқра шуданд. дар онҷо вазни ман кам будак ва ман 4 ҳариф доштам. 3 онҳоро мағлуб кардам ва 4-умаш маро бурид ва ман
ва ман хурсанд нашудам. Ман вай мусобиқаро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам, ки ман ҷои аввал нагирифтам. дар вазни аз худ каме зиёд қувваозмоӣ кард. Масалан, вазни худ аз худ як 4-5 кило ҳарифон зиёд буданд. вақте дар ин ҷо чӣ кӯшишу тавонӣ дошт ҳарифои худро мағлуб мекард ва дар даври финалӣ ки гӯем бо варзишгари Қазоқистон қувваозмоӣ намуд. дар он ҷо аз сабаби гӯем таҷрибаи он зиёдтар буд ва вазни он гӯем зиёдтар буд ва натавонист ва дар як хол мағлуб гардид ва сазовори медали нуқра гардид. ва ман боз ба ӯ маслиҳат додам, ки ту рӯафтода наша, ин аз вазни яъне аз вазни турам болотар бошад, ту рӯафтода наша, аммо ту таҷрибаи ту боз ҳам зиёдтар шуд. боз ҳам боз метавонӣ ки оянда кӯшиш кун, ту дар оянда метавонӣ ки боз ҳам медалҳои зиёде гирӣ дар ин сан. дар моҳи январи соли 2018 дар маҷмӯаи варзишӣ мусобиқаи бози Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу сурат гирифт. қувваозмоӣ дар вазни 27 килограмм ҷолиб гузашт. талабгорони ин вазн чемпиони ҷаҳон Мансур Сабуров ва Ҷабраил Тағоев буданд. Мансур аз ибтидо то фарҷом идораи муборизаро ба ихтиёр гирифту соҳиби холҳо гардид. ҳарчанд Ҷабраил саъй кард то дар муқобили рақибаш хуб истодагарӣ намояду соҳиби имтиёзе гардад, лек таҷрибааш кифоятӣ накард. аз зеру номбурда бо ҳисоби бузурги 11-0 ба шикаст дучор омад. машқ мекунад, мо ҳамон варзишгар шудагӣ, мо ҳамон Мансур дар берун медавад, мо баробари Мансур медавем, ҳама кас аст, ҳам ман, ҳам Апаш, ҳам ниберам баробари Мансур медавем. ҳози Мансур хонаи моя ҳама моя варзишгар карагӣ. аз сабаби ки Мансур худаш машқ мекунад, дар кӯлҳои баланд иштирок мекунад, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунем, мо фахр мекунем, моам баробари Мансура тарафдорӣ мекунем, баробари Мансур машқ мекунем. ман ифтихор мекунам ки дар толори мон чемпионҳои ҷаҳон ҳастанд ва онҳоро мебинем, кӯшиш мекунем ки зиёдтар машқ кунем. моҳи марти соли ҷорӣ бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор гардид. Мансур Сабуров дар вазни 25 килограмм бо Анушервони Имрон қувва озмуд. номбурда дар ин мусобиқа ҳам бо ҳисоби бузург ғолиб омад. ин ғалабаи нахустини Мансур дар соли ҷорӣ аз рӯи ҷиу-ҷитсу набуд, зеро ӯ дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ бори дигар собит сохт ки дар вазни хеш беҳтарин аст. албатта ин барои мавсуф марҳилаи омодагӣ ба сабқати сатҳаш баландтар маҳсуб ёфт. Мансур дар пешгӯияш иштибоҳ накард. баъди муваффақ шудан дар вазни 25 килограмм акнун ӯ қувваашро дар вазни 27 килограмм санҷид. ин дафъа рақибаш Муҳаммад Саидов аз ҷиҳати сину сол бузургтар буд. аз ин лиҳоз мубориза байни онҳо эҳтиёткорона ҷараён гирифт. ҳарчанд рақибаш дар ин вазн таҷриба дошт, лек дар муқобили Мансур бартарияту афзалияти худро нишон дода натавонист. то дақиқаҳои охири қувваозмоӣ варзишгарон имкони ба даст овардани имтиёзе нагаштанд. мувофиқи низомномаи мусобиқа дар сурати муайян нашудани ғолиб дар вақти асосӣ боз 1 дақиқа илова карда мешавад, чун Мансур танҳо хоҳиши дар вақти асосӣ маълум шудани ғолиби ягонаро дошт. дар сонияҳои охир бо усули латдиҳӣ ҳарифашро ба нокомӣ рӯбарӯ кард. ва мисли илму техникам варзишам хеле пешрафта истодааст ва ҳар рӯз муаллимам ба мо қоидаҳои нав нишон медиҳад. вақте ки варзишгар ба майдон мебарояд, аллакай то майдон баромадан аллакай 50% қуввати худро сарф мекунад, азбасе ки ваҳму вай яъне аз тарс чӣ мешавад ва Мансур чӣ хеле медонед бо таби яъне хоҳиши худ мебарояд ва озод кор мекунад, аллакай ғолибият аст ва вақте ки бо тамкин аст, яъне бо сабр аст. ҳамин тавр Мансур Сабуров бори дуюм ҷиҳати ширкат дар чемпионати ҷаҳон ба шаҳри Абу-Даби сафар баргашт.
дафъа ҳам кораш омад кард. соли 2018 ман бисёр меҳнат кашидам ва ҳарифонамро мағлуб кардам. хоҳиши зиёд дорад, ҳамин корро худаш карда метавонад. вақте ки пеш аз рафтан ба абудаби гуфта буд ки ман ҷои дуюмро сазовор намешавам, ман ҷои аввалро гирифта мебиям. ба худ умеди калон дорад. гарчанде варзишгарони ватанӣ дар соли сипаришуда сабқати ҷаҳониро бо касби 3 медали тилло, 3 нишони нуқра ва 3 ҷоизаи биринҷӣ ҷамъбаст карданд, лек натиҷаи имсолаи Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ дар таърихи мавҷудияташ беҳтар арзёбӣ шуд, зеро аз фестивал ва мусобиқоти ҷаҳонӣ варзишгарони тоҷик 7 медали тилло, 7 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба ватан оварданд. мансур дар дигар намуди варзишам ғолибиятҳои бисёр дорад ва мо умедам доштем ки мансур метавонад дар ин намуди варзишам ғолиб бояд ва метавонад ҳам дар дигар намуди варзишҳоям иштирок намуда ғолибият ба даст орад. агар инсон худаш ҳаракат кунад барои ба даст овардани ғолибият, ба тамоми қуллаҳо мерасад. Он двукратный чемпион мира. вай қаҳрамони ду каратаи ҷаҳон аст. ҳине ки вай чемпиони ҷаҳон шуд, хело шод шудам. мехоҳам соли оянда дар чемпионати ҷаҳон унвони қаҳрамониро ҳифз намояд. В следующем году на титул чемпион мира. баъди чемпионати ҷаҳон дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба намудҳои таеквондо мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор гардид. қувваозмоӣ миёни наврасон дар нави гӯштини бразилиягӣ ва намуди наги ки бо сару либос фарқ карда мешавад доир шуд. дар вазни 28 килограмм чемпиони ду каратаи ҷаҳон аз рӯи ҷиу-ҷитсу Мансур Сабуров бо Шоҳназар Маъруфов мубориза бурд, чун вай ду маротиба дар сабқати бонуфус иштирок кардааст. дар иҷрои сабку услубҳои хоси ҷиу-ҷитсу дар муқоиса ба рақибаш афзалияти бештар дошт. албатта мусобиқаҳои барунмарзӣ ба варзишгарон имкон медиҳад ки аз ҳарифон хусусиятҳои хоси ин ё он навъи варзишро биомӯзанд. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ман 7 маротиба иштирок кардам ва 7 маротиба ҷои аввал гаштам. агар дар ҳамин самти намуди риштаи варзиш агар машқи худро бозам пайҳам машқ кунад, мо оянда мо бовар дорем ки дар бозиҳои осиёӣ, дар оянда дар бозиҳои ҷаҳонӣ ва дар бозиҳои масалан назди соҳилӣ ва дар дигар бозиҳое ки ҳаста берун дар байни калонсолон доир мегардад, метавонад ки агар дар ин самт равад, метавонад ки ҳамаша дар арсаи байналмилалӣ парчами давлати азизам боз ҳам баландтар бардорад. инак моҳи октябри соли равон боз дар таърихи Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу саҳифаи нав боз шуд. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷиу-ҷитсу бори аввал дар маҷмӯаи варзишии кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. ёдовар мешавем ки мусобиқа бо дастгирии Федератсияи осиёӣ дар ҳамкорӣ бо Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ ташкил гардид. мусобиқа байни кӯдакон, наврасону ҷавонон ва бузургсолон гузаронида шуд. сабқати мазкур ба ғолибон имкон медод то соҳиби имтиёзҳои рейтингӣ ҷиҳати ширкат дар мусобиқаи ҷаҳонии соли оянда гарданд. қувваозмоии қаҳрамони ду каратаи ҷаҳон Мансур Сабуров дар вазнҳои мухталиф ҷолибу пуршиддат гузашт, чун маросими қуръакашии ҷуфтҳо аз ҷониби Федератсияи осиёӣ муайян гашт. бештари рақибони Мансур аз дастаи вилояти Суғ буданд. аммо сабқати байналмилалӣ ба Мансур Сабуров ҳеҷ мушкилеро пеш наовард. аз ҷумла дар қувваозмоӣ бо Абдулҳақ Абдуллохонов аз вилояти Суғ маҳорати хуби варзишӣ нишон доду ғалабаи комилро ба даст овард. дар муборизаи навбатӣ Мансур Сабуров боз бо намоянда аз шаҳри Хуҷанд Абубакр Холматов рӯбарӯ шуд. ин рақобат ҳам ба мисли зурозмоии аввал душвориро пеш наовард. аниқтараш ӯ дар истифодабарии тарзу усулҳои маъмули гӯштини
برزیلیگی یک سر و گردن بالا بود و با فرقیت کلان پیروزی نوبتی را در کارنامه ورزشیش قید کرد. اکنون قواسنجی منصور صبورов در وزن 27 کیلوگرم فرا رسید. موصوف با احمدجان غفورов کشتین گرفت. جانب‌ها از ابتدا تا فرجام احتیاطکارانه عمل کردند و به این طرز اشتباه‌های یکدیگر را جویا شدند. خب به مشاهده رسید که هر دو ورزشگر از تجربه همدیگر واقف هستند. نهایت منصور صبورов توانست تنها با یک فعال غالب این وزن گردد. به این قوازمایی منصور خاتمه نیافت، زیرا او را لازم آمد تا در وزن 35 کیلوگرم مبارزه را ادامه دهد. این دفعه با ورزشگر محمد زاکر نورов که در یک تالار مشق میکنند و یکدیگر را خوب میشناسند رقابت کرد. نگفته نماند که رقیبش در مقایسه با او از جهت سن و سال و وزن کلاً فرق داشت. علاوه بر این منصور برای اولین بار قوه‌اش را در وزن 35 کیلوگرم سنجیده است، اما برتری نشان داده منصور در افتتاح ثمر آورد. نامبرده این افضلیت را تا آخر نگاه داشت و به گرفتن مقام اول شرف یافت گشت. منصور در مسابقه پنجم بر شاهنظر معروف نیست غالب آمد. من در مسابقه بین المللی در 5 وزن برآمدم. در وزن 24 کیلو، 27 کیلو، 30 کیلو، 32 کیلو، 35 کیلو و 36 کیلو برآمد کردم و من در همه این وزن‌ها جای اول گرفتم. مسابقه بین‌المللی برگزار گردید در شهر دوشنبه بین کلوب‌های ورزشی بود که برای این بین کلوب‌های ورزشی ورزشگر میتونست که از 5 کلوب برآمد کنند، ورزشگر میتونه که از 2 کلوب برآمد کنند. با هست مسابقه بین‌المللی که بین دولت‌ها اشتراک میشه که از هر یک دولت در یک وزن 2 نفر اشتراک دارند و در دیگر وزن‌ها نمیتونه فقط در یک وزن اشتراک میکنه و این مسابقه بین‌المللی بین دستاوی بود، بین کلوب‌های گویم تمامی بیرون از جمهوری تاجیکستان بود، تمامی گویم عرصه بین‌المللی اشتراک کردن، گویم اشتراک آنها در نظر بود. این در این کلوب بینی که کلوب‌ها که باشد مسابقه بین‌المللی میتواند که از 1-2 کلوب برآمد کنه، میتونه که از 3 کلوب برآمد کنه و گزینه اشتراک کردن ممکن است. طور معلوم است منصور صبورов خواننده لیتسей اینواسیونی شهر دوشنبه است. نامبرده در مؤسسه نمونه میباشد. اصلا در تعلیمگاه با استثنای منصور باز اشخاصی هم هستند که هنرش را در میدان نبرد از روی نمودهای گوناگون ورزش با موفقیت سنجیدند. شغل دوست داشته منصور نه فقط ورزش بلکه آموزش زبان خارجی است. نامبرده خوب درک میکند که صاحب معرفتی در رشد و تکامل بخشیدن فعالیت ورزشی مساعدت میکند. تعلیمگاه از آموزگاران فنهای مختلف درسی تنقیصی نمیکشد. شرایط‌ها برای گذراندن مشغولیت‌ها نیز فراهم آورده شده است و موفقیت تعلیم گیرندگان در چاره‌بینی‌های لیتسه با شکوه و شهامت خاص قید کرده می‌شود و رهبریت آن مسئله تحکیم و تشکل دادن طرز حیاتی سالم را از نقشه‌های مهم مکتب می‌داند. В лицее у нас проводятся олимпиадные. дар лицеи мо аз рӯи фанҳои дарсӣ олимпиада гузаронида мешавад. мансур дар ин чорабиниҳо фаъолона ширкат меварзад. алалхусус дар озмуни забони модарӣ ҷои сеюмро соҳиб шуд. мансур аз фанҳои забони англисӣ, русӣ, математика ва забони модарӣ дониши хуб дорад. вай дар лицеи намунаи ибрат аст. Учиться хорошо, и он пример для нашего класса, он пример для подражания в нашем классе. баробари машқ карданам ман вақт ҷудо кардагиам ба хондан ва ман ба забони англисӣ хеле шавқ дорам. аллакай забони англисиро ман ёд гирифта истодаам. шиноварӣ дар тамоми кишварҳои ҷаҳон ҳамчун яке аз воситаҳои асоситарини аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳаматарафа инкишоф додани инсон новобаста ба сину сол истифода бурда мешавад. бинобар ин аз хурдсолӣ ба фарзандон омӯзонидани ҳунари шиноварӣ
вазифаи аввалин дараҷаи волидайн аст. шиноварӣ ҳамчун аз тарафи пизишкон барои таҳкими саломатӣ ва муолиҷаи бисёр бемориҳо тавсия дода мешавад. натиҷаи баланди варзишии қаҳрамони барномаамон беподош намонда, соли равон аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо стипендияи давлатӣ қадрдонӣ шудааст. ташаккури зиёд ба устодои Мансур, ба Фирдавс Шарипов, Алиҷон Давлатов, ки Мансура ба варзиш ҳаматарафа омода карданд ва аз сабабе ки варзиши Мансур бисёр дар ҷои баланд меистад, хондани Мансурам мумкин дар ҷои аввал бошад, барое ки ай ду тараф ҳам хондан ҳам варзиш Мансур дар ҷои аввал аст. додарам ҳамчун фарзанди худам ҳардушон ҳозир машқ мекунанд. ҳамин хона баям усулҳои ҷуҷитсу мекунам, машқ меравам, бо ягон усули нав ёд мегирам, бо дар хона омада машқу таъмин мекунам. усули навро боз ба мо нишон медиҳанд ки мо усули нав ёд гирифтем. умедворам ки ҳамин мисли акаш додари худам барин ҷои аввалро берун аз мамлакат, берун аз ҷумҳурии худашро нишон диҳад, парчами миллии Тоҷикистонро баланд бардорад. тамошобинони азиз, акнун мутаваҷҷеҳ бошед ба ғолиби барномаи матин. ҳамин тавр тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон ғолиби барномаи имрӯзаи матин Мансур Сабуров гардид. ҳамин тариқ барои ӯ соли 2018 соли бобарор аст. аммо дастовардҳои шоён дар ҳамошҳои бузурги варзишӣ ӯро хотирҷамъ намекунонад ва омода аст ки соли оянда ҳам дар чемпионати ҷаҳон унвони қаҳрамониро ҳифз намояд. ман хеле хурсанд ҳастам, ки модари ғамхор дорам, ки вай манро хеле дастгирӣ мекунад дар варзиш.